салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Барои иқболи шумо. Иқбол касал нест. Имрӯз пага пешакӣ гап мезанам. Фарзанди чумош мебурояд ки падари ман касалай 15 то 20 ҳазор еврора ҷамъ кунем. Иқбола вазъияш безебояд. Иқбола ин налог 38 ҳазор евро қарз дорад. Ва димаш моҳи сентябр қариб аст. Иқбол бояд бисёр чора дар сари суд бояд ҷавоб бидад. Не ки Иқбол ба мақсадаш намерасад. Иқбол дигар намедонад чӣ кор кунад. Насиб бошад саҳар. Именно барои картаи Иқболи гаддо шумо ман заявление уже тайёр аст. Саҳар пешниҳод мекунем ва эфир мебурем. Насиб бошад печати генералира ва подписша ишомтон метавонем эфирда. Бисёр чиро мехоҳам гап занам. Вақт нест, дӯстони азиз. Пага мо эфир даем. Пага эфир бояд дуру дароз ва ба факти далелш хоҳам гузарон. Дӯстони азиз, Иқболро бовар накунед. Иқбол вазъиятш безеб аст. Мега ку дар Европа озодӣ. Налог намеспорад инҷа ҳеҷ кас. Мебинед. Як ду рӯз дига тоқат кунед.